Ота, е ота, ота. Ота, ма кор рафтесам, як дуои хуб умте, ма бурам кором барор бигирам. Соати 8 ма бояд дар корхона бошам, коригаро мара нигоҳ доранд. Ҳама очирата пишти корхонада, ма бояд бурам коригароро корша буд кунам, як дуои хуб умте. Мегӯянд ки ҳар ҷои сафар мекунӣ, ай падар дуо бигир. Як дуои падарона тие. Кор намери ту? Барои кор ай шумо талаб кардем, як дуо тие ма. Аҳа, кор мери? Кор мерам, о, як дуои хуб умте, ма кор бурам. Да падар садқа. Ҳами зан гирифтӣ, ба ақл шидӣ, домоди навода, ҳа? Хай кушои шикор, Аллоҳ акбар. Шав чӣ хел гузашт, шав? Шав? Меша, шав мами, шав зур гузашт, меша. На? На. Хай наз боша, наз. Майлаш, майлаш. Хай кор мерия? О, кор бурам, дуо тие фақат ота. Майлаш, кушои шикор, майлаш. Худо нигаҳбон ота. Майлаш, хай. Наз монӣ, майлаш. Хай, майлаш, хуб. Ҳа, ранг рӯш дур омада, бачара зан додем. Келин! О, келин! О, ягон чӣ биёр охи? О, о, биёр ягон чӣ хирам охи биёр. Ҳайдодар, ҳайёр ман, ҳайёри рафтан. Ассалому алайкум. Ассалом тағои. Омадӣ келинҷон? Ҳе, нақс кардӣ, нақс кардӣ. Ози тағоҷон, чой мондам меҷӯша. А? Чой мондам меҷӯша, буҷӯша меёрум. Нақс кардӣ, нақс кардӣ. Хай то чой ҷӯшидана шин, келинҷон, як суҳбат кунем, шин духтарҷон. Ҳа. Келин, и тинҷия мегум, и туру тоқидаги ҷой. О, аруси нав ярӯза орзу ҳавас надошти чӣ? И туру тоқита гирифти ярӯзда? Туру тоқи мара мегӣ? Туру тоқим тарай. Тарай? О. Хай. Хай, ҷавонӣ да, ҷавонӣ. Хай келинҷон, и бачи мо чӣ хелай бачи мо? Бачаи якаву ягона. Анамаз шаҳи нав. Чӣ хелай охи, маъқул шид охи? Бачатоне мегӯен? Вообще маъқул нашид. Чӣ? Маъқул нашид? Барои чӣ маъқул нашид? Ҳами бачатон девонай чияй, ранги девонояй. Астағфирулло бобо, астағфирулло бобо, девона нагӯ. Чӣ кор кадай? Тинҷиай? Охи ҳами бачатон то саҳрира дар дарини бассейн мондагма. То саҳрира ях карм, туру тоқим ҳамуҷа тар шид. Дар дарини бассейн мондай та? Э, келине. О, мумкин ӯ бачи ма тура санҷидай да? Чӣ хали санҷидай ма? Ӯ бачи ма дар вулканизатсия кор мекунад. Ким? Ким шумо? Ким шумо? О, бародар, тохта, тохта, тохта. Мошина бередамон баъд рӯе? Мошина мешина қомадан метонисти, эй дур дароза. Моне, моне. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Нағзи акияшур. Саломатӣ устоза, коро хубай. Нашинохтим ака? Не, рости гап нашинохтам. О, шумо намешиносед. Кортон ғалта, хутона ғулом мегиреву, кори мо афта, хутона хоҷа. Шафшаф накунед, шафтоли гапа гап занед, тинҷими? Ким шумо? Шафтоли гап ҳаме ки ман шумода як сол пеш 300 сомони қарз дода будам. Қарз дода будам? Ман да? Ман шумода 300 сомони қарз дода будам, ба сари қарзм омадам. Ба ёдам номасос. Ким шумо? Шумо ким хони ман? Ман Исфандиёр. О, фаҳмидам, ту Исфандиёр. Ой, мардак, тинҷими? Э, биё занак, биё. Ой, ин чӣ гап? Мегӯд, ай ман 300 сом гирифтӣ, ман ина нашинохтам, 300 сом. Инҷа чи, заводи пул дорем шумо? Кими? Шинохтими? Ким шумо? Ой, дилам, ой, дилам, ой, ой, ой. Тинҷими мардак? Тинҷи намедонам 300 сум меган, ту 100 сум меган, ту куҷома пул гирифтагиай шумо? Апаҷон, ҳамин шавҳари шумо назди хонаи ман омад ки манда 300 сомон қарз биде. Ман намедонам, и гуфт туи бачамай, намедонам туи чизе гуфт ки ман нафаҳмидам. Кор дорам гуфт, зодрӯзи бачамай, нафаҳмидам. Туи Ғаниҷон бошад ё Алиҷон бошад, Валиҷон бошад, Ғаниҷон бошад, ки бошад? Ҳа, ту Исфандиёр 300 сомон қарз дорад. Як сол пеш. Бо мо мегӯм ким шумо? Занакҷон, дафтаре биёр. Дафтари қарзро биёр. Ҳозир мебинем, бо ту бо қарз ба омадӣ. Ак 300 сум ба кира гирифтанам набуд. Дилам мекафиде. Не, не, дилатон накафад, бародар. Хоб. Кани ёв чи? Чи номаш чи? Исфандиёр. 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 Кани ёв чи? Исфандиёр. Мара нигоҳ кунед шумо. Шумо номатон Исфандиёр будми? Бо ҳаракат таҷдагӣ. Ҳа, Исфандиёр. Ҳа, ёфтум. Ёфтадми? Исфандиёр 199 мош будай. Ҳа, 199 одам. Шумо 199 одам. Сентябр, октябр, ноябр, декабр, январ, феврал. Ҳа, шумо метавонед як сол пас биёед, 300 сума гирифта метиҳам ман. Як сол пас. Во, навбати ма як сол пас мераса? Бале. Эни акаҷон, барвақттар ки ман касалӣ дорум ака. Бовар кун, барои ҳам меомад, магар намеомадам ака. Укоҷон, мо айрӯи навбат метиҳем. Ҳар ки айрӯи навбаташ омода гирифта меравад пула. Имзо монда инҷа. Акаҷон, ҷон акаҷон, ягон роҳш неста ки навбати маро барвақттар монед. Бовар кунед, касалим вазмини бада. Роҳаш ҳай, укоҷон, ҳай. Як 500 сомон метиҳед, номи шуморо пештар менависем, да? Бале. Акаҷон, ман 500 сомон надорам, 100 сум тимра мешавад? 100 сум? Ина 100 сомон ака, ина. Шуд, шуд, шуд. Ана 100 сума гир зана. Аҳа. Номи шумо? Номи ман Исфандиёр. Ким шумо? Исфандиёр. Исфандиёр, навис. Исфандиёр. Исфандиёр. Янга, номи маро нависте? Навис, навис. Э, гап неса. Акаҷон, ба 300 сум қарзи маро кай метиҳед? Мана 100 сум додед ку? Ана 400 сум дига қарзитонро биёред, ба. Во алейкум бар салом. Ине муҳайёҷон ку, я бача дар инстаграм ку девонам кадай. Ҳами чемам хеле бешиним сарвайрон кардан аввал. Нишон битон суратча? Бо сайтшда надорой бо? Не, намедорам иҷо. Хушрӯ гира. Бачаи хушрӯ даниса. Меси хай шафшаф кардан номеру тарои ку занг бизана. Мешини нависта нависта вақти зиёдта гирифта. Амтаре кунам? Номеру та шиб рӯи куша. 900 444 рафт. О, ана номерош рӯй кард. Так. Аҳа. Алло, ассалому алайкум. Ва алайкум барсалом. Рости гап, як ҳафта шид ки инстаграмда қитид гав мезадам. Ҳамиқа мегуфтам ки номерото рӯй ки рӯй намекарӣ. Чӣ хел шид ки ирӯз номерото рӯй карӣ? Рости гап, дар хона тоқа мондум, гуфтам якатон суҳбат кунам. Ви, хонату тоқӣ? Меша ки ма пешит биём? Ҳо, чӣ бале? Биё, ман хона дар тоқаям. Хай, адресото рӯй ку, ҳозир пешит меём. Оз ма дар инстаграм менависим та, адресҳоро мегум та, дар пеши хона ки расидӣ занг бизан, майли? Майли, майли, ина ҳозир меём. Алло. Дар таги домо расидӣ? Ҳо, инам дар таги домтон расидам. Чӣ кор кунам? Ами таги домона бия банкомата. Банкомат? Ҳо, дидам банкомата. Дар номрои ма дар интернети ма 100 сомон бизгарон, то ту хона меоӣ ки ма ягон кино скачать мекунам а интернет. Баъд каса тамошо мекунед. Ҳо, ина ма рафтам ҷон, шод мегзаронам та. Ҳо. Бо занг мезанам. Рақамро дохил Алло. Ина гузарондум номерота. Бо чӣ кор кунам? Ин параи хонамонай ку? Тарафи дасти рост нигоҳ кам ҷа магазина. Ая магазин звачкау пуфак бигир. Пуфак звачка? Ҳози ҳози ина ҳози медру мегирам. Пуфаку звачкара гирифтӣ зангам бизан. Майли майли майли. Ҳоҷон, ина пуфаки зивашка гирифтум. Бо чӣ кор кунам? Гӯш кун мара. Звачкара дар даҳанат парто, хойда хойда, пуфака пуф када лак рафтам бигир. Чӣ? Оли бест? Қити ахмақиник ман медонам тара чӣ кор кунам. Ози бест? 34 55. Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, мо як номер хато кардем, пул гузарондем. Номери ҳамун банкоматона гап занед, акаҷон. Аҳа, ин ништа. Хуб. Номер, ҳамун номери телефоне ки хато кардем, ҳамонро ҳам гап занед, ака. 934. Аҳа. Аҳа. Э, ака, ин чӣ хеле номере ки дар як рӯз 12-13 нафар хато мекунад.